Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва обунатчиҳои канали мо арзон теҷики мардуми сарбаланди Тоҷикистон. Дӯстони азиз, дар ин яъне ки шабакаамон, шабакаи дуюми мо танҳо навори хонаҳо ва мошинон намешавад. Яъне ки имрӯза навори беҳтарин. Мо сафар дорем ба ЧИЛУ ЧОР ЧАШМА, ба ноҳияи ШАХРИТУС, ҷойи беҳтарин ва яъне ки истироҳат рафтаистем широнар. Касоне ки дар ҳамин ҷо рафтагӣ бошанд, сайру гашт кардагӣ бошанд широнар, дар комментария ҳатман бинависен. Имрӯз 17 июн, мо 17 июн широнар, яъне ки мо сафар кардем, сафарамон бехадар бошад. Хоб широнар, нигоҳ кунем ки навори беҳтарин, ҳатман яктаи лайкҳоро бизанед. Мо дар роҳи сафед ба ҳаматон тамошобӣ фароғатро хоҳон ҳастем. ғарибо, муҳоҷирое ки дур аз ватан ҳастанд, широнар, ҳамин навор танҳо ба танҳо баҳри шумо инро пешкаш мекунем. Чунки ман хеле ғариб будам, мисол мефаҳмам ки аз Тоҷикистон як навор бошад, як ҷойи манзараҳои зебои Тоҷикистон бошад, хело хушҳол мешаванд. Марҳамат широнар, хулас навори ҷолиб. Ҳама ҷои амин ЧИЛУ ЧОР ЧАШМАро камера кардагем. Дар соли 2025 мисол чӣ тағйир ёфтагӣ, чӣ хел шудагӣ ҳастай нестай, тамошо кунед, дастгири моро фаромӯш накунед. Подписаться кунед дӯстони азиз, чунки мо иншоалло ки боз наворҳои аз ида ҷолибтарака бари шумо пешкаш мекунем. Зиндаву сарбаланд бошед, ба ҳаматон тамошобӣ фароғатро хоҳон ҳастем.
بیا اکا هلی 10 تا دیام دیگه اکا ها بچه سالدار گویا بسید اصلا اینکسیز نرم اچھا سب نرفته میشه برا های پداخل که نمی‌بینی خیلی همونش خشم فهمید یا سیمه شما دو